Фаррухӣ Неъмат. Бачаҳоё чад нест алқа кардагӣ кунӣ. Хез ҷам куҷа бимон, ҷои таъмизамини қоқай. Падарҷон, ман ба шумо як гап гӯям, маро то охир гӯш мекунед? Чӣ духтари ман гунаҳгор аст, ки сағираи туя бонӣ карда гардад? Мегӯям, ку сағира ба ҷое мерасаду сағира парвар. Ба хотире ки туро калон кунам, ба хотири ту ҷолиб будам. Тамошобини азиз, филми моиндаро пешниҳоди шумо мегардонам. Пеш аз тамошо хоҳиш месозам, лайк, комментария ва подписатсияро фаромӯш насозед. Бузургони ҷаҳон дар васфи модар ҳазорон достону шеър гуфтанд, вале бо ин ҳама азму талоше савоби тори мӯяшро наёфтанд. Бонувони азиз, донишҷӯёни гиромӣ, модарони меҳрубон, фурсати он фаро расидааст, ки аз хона берун набаромада соҳиби пул шавед. Аз 2000 сомон то 10 000 сомон дар давоми моҳ ба даст оред. Пас шуморо ширкати Фаберлики Матлубахон ҳамарӯза ба кор таъмин месозад. Аз шумо ҳеҷ чиз намеравад, танҳо як телефон ва Ватсап. Аз ин хотир аз якояки шумо хоҳиш месозам, ки дар рақамҳои дар зер буда занг занед, соҳиби ҷои кор шавед. Рафтем, ҳамагӣ чор коргар лозим асту халос. Ин духтари ноздонаи ман барои чӣ ба зангҳои ман ҷавоб намедиҳад? Аз саҳар чор маротиба, панҷ маротиба занг мезанам, ба зангҳоям ҷавоб намедиҳад. Дирӯз занг зада буд, гуфт, ки очаҷон, ин шавҳарам барои сағираи аз модар мондааш маро ҳар рӯз ҷанг мекунад, маро ҳар рӯз ҳақорат мекунад. Ой, ҷони оча, духтараки оча, ой вой, духтари ширини ма, о ширбачаи мо, оҳ, оҳ, пешин, пешин, бачаҷон, ҷонаки оча, охе мемурдум дари бачакум. Кани, кани, кас, кас, кас. Чӣ дар инҷа дар скелати мо боқӣ монда? Ҳамагӣ 68 банкаи салёнӣ, 68 банкаи салёнӣ, 12 банкаи бодирин. Хоб, як, ду, се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯ, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 бакал равған, 20 бакал равған. Инҳоро Кани, Суманҷон, ту кани, кани, оҳ, бамаза ҳае, мемурдум дари духтарако, бачакои худам е. Ман нафаҳмидам, охи аз ҳамин худат ки мурдӣ, ҳамун сағиратам ҳамроҳи худат набурдӣ, ки дарди сари духтари ман кардӣ? Чӣ духтари ман гунаҳгор аст, ки сағираи туя бонӣ карда гардад? Мегӯям, ку сағира ба ҷое мерасаду сағира парвар не. Чӣ бояд кард, чӣ бояд кард? Бояд имрӯз ҳатман ман бояд ба хона шавам. Ин духтари ман қадар ақли хуб надорад, сода сода сода. Охи ба мисли модарат шав, нахоям як сағирачаи ҳамин қаҳака ту ҳудда карда натавонӣ. Чор панҷта дар даҳон азан, аз даҳани дари хона дурун кун. Имрӯз рафта ягон фикрҳои хуб ба ӯ гуфтан дар кор аст, вагарна ҳамин зиндагии ниму нимколаҳакашам боз вайрон нашавад. Рафтан дар кор аст. Оҳ, ассалакоюча. Ва алейкум ассалом. Э, сағира беуча, хез. Курпачоё чад нест алқа кадаги кунӣ. Хел ҷам кунҷа бимон, ҷои таъмизамини хоқай. Эй очаи ҷон, дарду ғамат дарди ман, бинҳодаву холӣ кардаи манзили. Ана уҷа биши, чой рез. Эй очаи ҷон, чои ҷӯш рез. Дар дили ман. Баъди чоя кашидан, ӯ соати даст аброр. Ӯ барои бачаи маҳай. Ту беочада ҳайфай ӯ. Эй очакамам бе ту, якуи ғамам бе ту. Ба ҳафтаи дигарам насиб бошад, озуқаворӣ нав овардан дар кор астай. Ҳатман ҳамин кора кардан дар кор. Хуб. Тинҷӣ бошад. Хонаамон тинҷӣ бошад, фарзандонам соз бошанд. Мурда бошам, духтари ман худаш куклаҳай. Ҷонак ёча, шин бачаҷон, чой хӯр, пешин. Ҷонак ёча, тез тез ко, чой рез бо. Баъд баъд нигоҳ накун мара. Биё бачаҷон, кани дастакта биё. Кани, кани. Ҳамин дард аз замоне ки модари Лоиқҷон моро тарк карда рафт, ҳамеша маро ғам медиҳад. Худо раҳмат кунад бобоямро. Чандин бор гуфт, ки азоби бемодарӣ сахт аст, дард аст. Э кош чунин азобҳои сахту дард ба сари ту ҷони падар наояд. Намехоҳам дар амонате ки модарат гузоштааст баҳри ман хиёнат созам. Маҷбурам ба хотири ту ин хонаву дарро фурӯшам, аз деҳа ба шаҳр оям, зеро ҳоло агар оиладор гардам, мардуми ин деҳа маро нафрат мекунанд, бад мегӯянд. Ҳамаш ба хотири ту аст, ҷони падар, ҳамаш ба хотири ту аст. Маҷбурам оям зан гирам, ба хотири ту ҷони падар, ба хотире ки туро калон кунам, ба хотири ту ҷони падар. Он рӯз ҳеҷ гоҳ аз ёдам намеравад. Сағираи беоча, ширинарам, оли барои бачаву духтарам хӯрокҳои баммаза мекунам. Айли бачаҷон, духтарҷон, ҳа? Мемурду. Гире чой, гире, гире, чойтон хунук меша. Гир суманҷон, духтарҷон, кани даҳаната воз кун. Оҳ, ҷони очаохе, кани бачаҷон, кани, кани. Ой, зеби ҳамаи чӣ дорам бачаву духтарам. Гир, гир, чой гир бачаҷон, гир, чой хунук меша. Гир бачаҷон, гир духтарҷон, гир, чой гир. Мадам чой рез. Барои худат айҳол чойник чой бирез бихӯр. Бо чой ҷӯш нарезӣ. Гир бачам, гир, гир, гир. Пешин, пешин бачаҷон, пешин, пешин. Бирам пешин бачаҷон. Оҳ, мемурда бошум. Бачаҳо духтаракме. Ҷони очае. Оча мебара барои шумо. Гир, гир бачаҷон, пешин, пешин. Пешин, кани чой гир, кани, кани. Кани пешин бачаҷон. Пешин, хӯр. Ай, вой, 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 вой. Худо ба шукр ҳастем. Ин дугонам ба зангом ҷавоб намедиҳад. Э, соғирои беоча, дастакаш Кае ки кор кардӣ, сум ҷамъ кардӣ, баъд нон мехӯрӣ. Фаҳмидӣ? Иҷа хонаи учад нестай. Хуб шудааст, модарҷон. Ман модари ту нестам. Ман модари инаи дута нозанин ҳастам. Модари ту дар таи хоки хунук. Модарҷон. Худо раҳмат кунад шавҳараша, ки ҳамин хонаву дара ба ҳамин монда рафт. Вагарна чӣ кор мекард ин дугонаи бечораам ҳамроҳи панҷта фарзандаш. Хай, дерам шуда бошад, ҳамин тӯҳфаҳои гирифтагима бурда диҳам. Ҳеҷ гап не, савоб мешавад. Охир дар зиндагӣ бояд инсон як кори хайр кунад ку. Ҳақиқат анами анамия. Гузашти хурд будам, модар, мондам ба азобу таънаи моиндар, мондам ба азобу таънаи моиндар. Ҳеҷ кас ба худо намегирад ҷои туро, ҳеҷ кас ба худо намегирад ҷои туро. Не аппаву не хоҳару не лутфи падар, не аппаву не хоҳару не лутфи падар. Ассалому алайкум. Алайкум ассалом, падарҷон, аз кор омадед? Ҳоло чӯкари ҷони падар, чӣ дар инҷо сарсону саргардони таи либоси тунук? Даштме ай дастаями кору борями хона мондаштм. Аҳ, дами ҳота намебинӣ, аҳ, вақти хуша намебинӣ. Чӯкари ҷони падар, чӣ боша? Сағира ҳар ҷое боша, ҳама гапа ба падараш фаҳмониста. Оҳ, сағираи беучае, оҳ, сағираи беучае, ай пушти ин ҳолати ҳоли бо ма гап мефаҳмам. Оҳ, худо бизанатае. Оҳ, сағира, ами сера уно сағира сағирагариша мекарда гапи гандаша. Падарҷон, ман ба шумо як гап гӯям, маро то охир гӯш мекунед? Гӯш мекунам, ҷони падар, гап зад. Дӯстони азиз, чанд қадар дастгирии шумо зиёд шавад, лайк, комментария, поделиться, подписаться зиёд гардад, ҳамон қадар қисмати дуюми филмро пешниҳоди шумо мегардонем. Агар филм ба шумо қобили қабул бошад, хоҳиш месозам дар комментария ҳатман фикрҳои худро нависед. Агар қиссаи ҷолибе доред, ҳатман ба админ нависед. Мо имкон ёфтем қиссаҳои шуморо болои варақ меорем. Худо нигаҳбон.